таи рӯзҳои ахир қимати доллар дар бозорҳои тоҷикистон дар баробари қурби асъори миллӣ ба якборагӣ боло рафтааст. аз ҷумла рӯзи гузашта дар бозорҳои корвон ва саховати душанбе $1 амрикоӣ ба қимати аз 8 сомониву 40 дирам то 8 сомониву 69 дирам савдо мешуд. ин дар ҳолест ки бонки миллии тоҷикистон нархи $1-ро 7 сомониву 94 дирам муқаррар намудааст. аммо рӯзи душанбе дар нуқтаҳои табодули асъори бонкҳо қимати $1 амрикоӣ аз қурби расмии он чандон боло набуд. мо дар як рӯз аз раёсатмон $2000 ҷудо мешавад. бо курси 802-804 мефурӯшем то $2000. дар ҳар як шахс то $300 фурӯхтан иҷозат аст. пештар то $5000 буд. дар як рӯз мо иҷозат доштем ки мефурӯхтем то $500. ҳозир вақте ки $2000 шудагад то $300 дар як шахс фурӯхта метавонем. як чанд рӯз шуд ки аз воридоти доллар камтар шудагай дамо кам мебиёрам. хабари ба якборагӣ боло рафтани қурби долларро бонки миллии тоҷикистон таъид кард ва далели ин амрро ба нақшаи гурӯҳҳои манфиатдор дар бозори сиёҳ рабт дод. аммо таҳлилгарон болоравии қурби доллар дар баробари сомониро дар оғози соли нав амри воқеӣ ва мунтазира медонанд. ба қавли онҳо афзоиши сомонӣ дар муомилот пас аз беҳтар шудани вазъи молии бонкҳо ва зарурати воридоти мол пас аз таваққуфи якмоҳа аз чин талабот ба доллари амрикоӣ дар тоҷикистонро ба маротиб афзоиш додааст. як чизи пешбинишаванда буд ва интизоршаванда буд ки дар натиҷаи зиёд шудани асъори миллӣ ва зиёд фаъол шудани тоҷирон барои оғоз кардани фаъолияти худ ба воридот машғул шудан ба ҷумҳурии тоҷикистон ин омилҳо ба сабаб ба он шуд ки асъори хориҷӣ яъне асосан доллар якбора боло рафт. афзоиши қурби доллар дар бозори маҳсулоти тоҷикистон зуд эҳсос мешавад. аммо ба гуфтаи таҳлилгарон болоравии қурби доллар рақобатпазирии маҳсулоти дохилиро дар баробари маводи воридотӣ бештар мекунад. зеро ки моли хориҷӣ қимат мешавад, гарон мешавад ва моли ватанӣ оне ки бо сомонӣ истеҳсол карда мешавад онҳо рақобатпазириш боло меравад. яъне дар маҷмӯъ дар низоми иқтисодии ҷаҳон беқурб кардани асъори миллӣ як тамоюли маъмулӣ ҳаст бо мақсади ба қувват кардан ё устувор кардани рақобатпазирии моли истеҳсолкунандагон ватанӣ аст. ва чунин омилҳоро мо дар худи чин, дар худи аврупо мебинем ки мо мебинем хуб асъори евро ҳам дорад оҳиста оҳиста поён меравад. мақсади асосӣ ҳам хуб рақобатпазир ва арзон кардани молҳои аврупоӣ аст. гуфта мешавад ки дар моҳҳои декабр, январ ва феврал ба унвони кӯмакҳои молӣ давлати тоҷикистон ба 4 бонк ки ба мушкил рӯбарӯ шуда буданд ба миқдори 3.8 миллиард сомонӣ ҷудо кард ки бахши умдаи онҳо ба бозор баромад. масъулони бонки миллии тоҷикистон мегӯянд ки боло рафтани қурби асъори хориҷӣ дар баробари сомонӣ як амри муваққатӣ буда дар моҳҳои оянда ин вазъ чун соли гузашта ба эътидол хоҳад омад. зеро фурӯши асъор бо қимати боло аз тариқи маблағи нақдӣ сурат мегирад ки саҳми он дар бозори молии тоҷикистон танҳо 8% ташкил медиҳад. 92% муомилот дар ин бозор ба таври ғайрирасмӣ дар бозори байнибонкӣ анҷом мешавад ки дар он бонки миллии тоҷикистон низ дар ин хариду фурӯш ширкат мекунад.